Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Мисли ҳар вақта лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Майкл Чендлер оиди муҳорибааш зидди Тони Фергюсон фикроша баён кард ва ҳамчунин Майкл Чендлер гуфт ки охири соли 2022 ӯ чемпиони UFC дар вазни сабук мешавад. муҳориба зидди Тони Фергюсон ваъда медиҳад ки муҳорибаи дурахшон шавад. ин имконияти беҳтарин барои ҳар дуи мост, чунки ғолиби муҳорибаи мо боз дар қатори довталабон пайваст мешавад ва яке аз довталабон барои камарбанд хоҳад шуд. оё ман барои унвон меҷангам агар ки Тони Фергюсонро шикаст диҳам? бигзор ки барои ин чиз UFC қарор барора, аммо шахсан ман фикр мекунам ки ин чиз мантиқӣ аст. ман дар охири соли 2022 худро чемпиони UFC мебинам. дар ҳама ҳолат ду-се муҳорибаи дигар ва орзуи ман амалӣ мегардад, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Майкл Чендлер ва Тони Фергюсон рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри шахсии шумо дар муҳорибаи Тони Фергюсон ва Майкл Чендлер ки ғолиб шуда метавонад? шахсан ман фикр мекунам ки Тони Фергюсон ғолиб мешавад. ба фикри шумо чӣ? метавонем фикротонро дар комментария нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. шаби гузашта дар меҳмонхонаи UFC байни ду ҷангвар Илия Топурӣ ва Пэдди Пимблен занозанӣ шуд. биён тамошо мекунем. ин наворро Илия Топурӣ дар саҳифаи иҷтимоии худ нашр кард ва дар таги ин навор чунин навишт: ман туро огоҳ карда будам. ана чӣ гап мешавад вақте ки ман ва кишвари манро эҳтиром намекунӣ, вақте ки маро аз пешӣ дидӣ даст дароз кардӣ то ин ки бо ман салом кунӣ. ту тарсидагӣ. ту бояд дастаи маро раҳмат гӯӣ, чунки агар онҳо маро намеқапиданд ман сари туро мешикастам. ин твиттер нест, ин ҳаёти воқеист, навиштааст Топурӣ. хотиррасон мекунем ки ҳар дуи ҷангваро шаби 19 март баромад мекунанд. Илия Топурӣ дар вазни ним сабук зидди Ҷай Герберт меҷангад, а Пэдди Пимблет бошад дар вазни сабук зидди Казука Варгас. менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз бо ишора гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов метавонад ки дар ташкилоти худ Eagle FC муҳориба бо қоидаҳои греплинг гузаронад. овозаҳо ҳаст ки Eagle FC ба наздикии турнир бо қоидаҳои греплинг мегузаронанд. тасаввур карда метавонед агар ки Ҳабиб ҳам дар ин турнир иштирок кунад, навиштааст Абдулазиз. ва дӯстон, биёед тасаввур мекунем ки Ҳабиб Нурмагомедов дар ин турнир баромад мекунад. шумо киро рақиби ӯ дидан мехостед? шахсан ман рақиби ӯ бо қоидаҳои греплинг Ҷорҷ Сент-Пьерро дидан мехостам. шумо боша метавонед фикрҳои худро дар комментария нависен. дар канал обуна шавен то бозидид хонободу сарбаланд бошед.